одоб و ахлоқ ва эҳтиром ба калонсолон яке аз бунёдтарин арзишҳои тарбиявӣ дар ҷомеаи мо ба шумор меравад. кӯдаке бо одоб ва ҳурматгузор дар ҷомеа соҳиб эҳтиром мешавад ва ин хислатҳо роҳи ӯро дар зиндагӣ ҳамвор мегардонанд. дар шарқ, махсусан дар ҷомеаи миллӣ, анъанаи салом додан, дуо гирифтани кӯдак аз калонсолон, дастонро ба пеш гузошта бо эъзоз сухан кардан ҳама қисмате аз одоби шарқиянд. кӯдак аз синни 7 солагӣ бояд оҳиста оҳиста дарк кунад ки рафтори бо эҳтиромона чист. волидайн дар ин ҷо бояд ҳам худашон намунаи одоб бошанд, рафтору гуфтори худро бо эҳтиромона нишон диҳанд, зеро кӯдак аз онҳо пайравӣ мекунад. масалан, агар кӯдак бубинад ки падару модар бо калонсолон, хоҳ бобою бибиаш бошад, хоҳ ҳамсояи пир, бо эҳтиром муомила мекунанд, ӯ низ ҳамин хатти рафторро меомӯзад. омӯзгорон низ метавонанд бо таъкиди аҳамияти одоб дар мактаб, монанди талаб кардани риояи қоидаҳои синф ва эҳтиром ба устодон ва ҳамсинфон саҳм гиранд. барои ташаккули ин сифат метавон фарзандро аз хурдӣ ба одоби оддӣ омӯзод, дигаронро гӯш кардан, беқатъ кардани суханашон, бо эҳтиром муроҷиат кардан, истифодаи вожаҳои хушмуомилона. қимати эҳтиром ба падару модар ва калонсолон хеле баланд аст ва ин ба кӯдакон аз оғози кӯдакӣ талқин мешавад. тавассути суҳбатҳо дар бораи шахсони солхӯрда, нақли афсонаҳо дар васфи одобмандӣ ва ҳатто тамошои филмҳои ахлоқӣ метавонад дар дили кӯдак меҳри эҳтиромро ҷой диҳад. ҳамин тариқ ҳифзи одоб ва эҳтиром ба калонсолон бояд ба як одати ҳамарӯза табдил ёбад. кӯдак ҳар қадар дар муҳити боодобона қарор гирад, ҳамон қадар рафтору гуфтораш муаддаб мешавад ва дар ҷомеа ҳамчун фарди некахлоқ эътироф мегардад. оё шумо волидон ва устодони азиз ин таҷрибаҳоро анҷом додаед? лутфан назари худро ба мо нависед. шарики барномаи мо ширкати линдавид мебошад. линдавид бо витамини Д, қатрае аз витамини офтоб.